ҳаматонда ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали Msoft Studio. Дар ин видео шумо тарзи бот сохтанро меомӯзед. Дарси якум: чӣ тавр ботро созем дар Telegram. Якум дохил мешавед ба Telegram. Дар поиски Telegram ботфазер менависонед, бот пайдо мешавад. Даромада стартро фишор медиҳед. Баъд аз стартро фишор додан дар ин ҷо дар якум new bot аст, ҳамонро фишор медиҳед ва шумо ба воситаи он метавонед ки боти худатонро созед. Дар поён my bot навистагӣ шумо дар он ботҳои сохтагии худатонро метавонед бинед. Баъд аз new botро фишор додан шумо дар ин ҷо бояд шумо барои боти худ ном монед, яъне номи боти худатонро монед. Фарқ надорад чӣ хеле ном мемонед, бо кадом ҳарфҳо, бо кадом забон. Ҳозир ман барои шумо якто пробный менависам, пробный bot. Баъд аз навистани пробный bot дар ин ҷо бот ба шумо мегӯяд ки бояд юзернейм барои ботатон созед. Барои мисол бо ёрии юзернейм онҳо боти шуморо меёбанд дар раздели поиск. Дар ин ҷо танҳо бо ҳарфҳои англисӣ нависта мешавад ва бояд нижни shift дар охираш бот нависонед, дар охири номаш. Баъд аз номро навистан мефиристед ба бот. Бот барои шумо агар чунин паём фиристад, яъне аз ин юзернейм уже истифода шудааст, яъне юзернейме ки шумо ба бот равон кардед, як нафари дигар ин юзернеймро истифода бурдааст. Барои ҳамин метавонед юзернейматонро каме дигар карда баъд ба бот фиристед. Барои мисол ҳозир ман ба ин якчандтои дигар як илова мекунам ва ба бот мефиристам. Дар ин ҷо баъде ки юзернейми шумо ба бот қабул шуд, барои шумо IP токен медиҳад. Ин IP токен бояд махфӣ нигоҳ дошта шавад. Ҳамаи ролҳои асосии боти шуморо ҳамин IP токени шумо мебозад. Ҳозир ман ба боти худам дохил мешавам, боти пробные ки сохтем. Чӣ тавре ки мебинед, на дар бораи бот ягон маълумот аст, на боти мо акс дорад ва вақте ки стартро ҳам фишор медиҳем, ягон команда кор намекунад дар бот. Дар ин ҷо акнун ман ба шумо тарзи акс илова кардан ба бот ва дар бораи бот ягон чиз навистанро нишон медиҳам. Ба ботфазер дохил мешавед. Як бор дигар старт нависа, ба мисли ман старт менависед. Баъд аз стартро навистан ба my bot дохил мешавед барои боти худатонро дидан. Дар ин ҷо ман дуто бот дорам. Шиносои бот, боти знакомствои сохтагии худам, ҳамин бот 100% кор мекунад. Дар ин боте ки пробный сохтаем фишор медиҳем ва edit botро фишор медиҳем барои ботамонро ба тағйир иловаҳо ворид кардан. Дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, дар якум edit name истодааст. Edit nameро фишор диҳем, то номи ботамонро иваз мекунем ва дуюм about, дар бораи бот ягон маълумот додан. Ба edit about фишор медиҳед. Дар ин ҷо чӣ ҷумлае ки дар ин ҷо нависед, дар ҳамон профили бот нависта мешавад ҳамон ҷумлаҳо. Мисол ман менависам ки салом, бот тавассути Msoft Studio сохта шудааст. баъд аз навистан фишор медиҳед ва уже about дар боти шумо илова мешавад, яъне дар бораи боти шумо маълумот илова шуд. Ба бот дохил мешавем, пробный бот фишор медиҳем, ана уже дар бораи боти мо маълумот додагимон илова шуд. Баъд аз он тарзи аксро илова кардан ба бот, бозам ба ботфазер дохил мешавед ва дар ин ҷо edit bot pic-ро фишор медиҳед. Баъд аз edit bot pic-ро фишор додан бот мегӯяд ки акси мехостагиатро равон кун. Шумо аз файлатон ягон акс равон мекунед дар ботфазер, акс худаш автоматически ба ботатон илова мешавад. Аксро мо равон кардем, акс ба дохили ботамон илова шуд. Мана чӣ тавре ки мебинед, аксмонам илова шуд ва дар бораи бот маълумотам илова карда шуд. Умедворам ки аз видеои мо ягон чӣ омӯхта бошед. Ташаккур барои тамошо.